салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 16 та мошини Motorola газелои фурӯшин аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагием. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чӣ хеле мошине ки маъқул бошад, трактора, камаза, чизе ки маъқул бошад, дар комментария бинависед. Иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пайдо кунем, пешкаш кунем. Худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран видеои моро то охир тамошо кунед, як дона лайка фаромӯш накунед. Якум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 2008 сола, сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор 3.5 бародаро, коробка передачи автомат. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 115 000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад. касони харидори ё маълумот гирифтан мехоҳед нашуда ин мошин, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Марҳамат, занг занед бародарон. Дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли баромадаш 2003 сола, сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор бародаро 1.6, коробка передачи механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола документ дорад. Мотораш поли навай мега кардагиай. коробкаш ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 13900 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин хубай мега, ягон камбудӣ надорад. ина бародаро шумо худтон суратҳои мошина бинед. касоне ки харидор бошед, марҳамат занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бо савдоран мешидаст. марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Сеюм мошини фурӯшӣ ина бародаро Motorola фурӯшӣ соли баромадаш 2021 сола, сӯзишвориш бензинай, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолдини Балхи Румӣ. нархаш 21 000 сомонияй, бо савдо карда мешавад. навай, ягон камбудӣ мега надорад. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Motorola нави созай. марҳамат, занг занед. Чорум мошини фурӯшӣ грузовой газел соли баромадаш 2008 солай, сӯзишвориш бензинай бародаро, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 75 000 сомонӣ мега. грузовой газел қарор дорад дар шаҳри Душанбе. гуфтем бародаро, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100% мега. нархаш 75 000 сомония, бо савдо карда мешавад. ҳамаш нави созай бародаро. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли баромадаш 2005 сола, сӯзишвориш бензин, газай бародаро, кузов седан, объем мотор 1.7, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш садай мега, ходовоиш 70%, 70 созай, салонш тозай мега. мошин созай мега, харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. нархша 14500 сомонӣ мега. ина бародаро, мошинчаи нав аст. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Шашум мошини фурӯшӣ Hyundai Elantra соли баромадаш 2017 сол, сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор 2 бародаро, коробка передачи автомат. вагони мошина. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 130 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мошин нав пачка, ягон камбудӣ надорад. вагони мошина. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ҳафтум мошини фурӯшӣ Hyundai Avante соли баромадаш 2011 сола, сӯзишворӣ бензини холияй, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механик. автомат бародаро, бахшиш, коробка передачи автоматай. вагони мошина беҳтаринай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳуҷҷат надорад. харидори аниқ бошад, занг занед, бо савдо мешавад. нархаш 90 000 сомонияй. касоне ки харидори,
марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Kia Rio соли баромадаш 2013 ҳамсоли сӯзишвории бензина кузов седан объем мотори 1.6 бародару коробка передачи автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Нав овардагии мотор, коробка ходовой зурай. объемаш 100%, ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидори нархаш 70 000 сомония бародарон, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат занг занед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Honda Elantra соли баромадаш 2008 солаи сӯзишвории бензин кузов седан объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. илтимоси калон мега беҳуда занг назанед, пул дар кор, срочно мефурӯшаш. нархаш 55 000 сомония бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидоре ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо 0900 0009 охири номрош занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 2006 солаи сӯзишвории бензин кузов седанай. объем мотораш бародаро 1.8 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. документош то 05/2022 нархша 75 000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. касоне ки харидори навшод ба мерседес ча фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz соли баромадаш 2001 солаи сӯзишвории бензини холия кузов хачибега объем мотор 08 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. илтимос мега беҳуда занг назанед. нархша 25 000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. нархша 25 000 сомонӣ мега. беҳад камасрафай бародаро. мошинча хуба, ягон камбудӣ надорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 12 мошини фурӯшӣ سیزدهم ماشین فروشی چهاردهم ماشین فروشی
15 ماشینی فروشی. 16 ماشینی فروشی.